агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи тоҷикистон аз ошкор шудани тасарруфи беш аз 152 000 сомонӣ маблағи буҷетӣ дар муассисаи давлатии дезинфексияи профилактикии ноҳияи диваштиҷ хабар дод. бино ба гузориши маркази матбуоти агентӣ, зимни гузарондани санҷиши молиявӣ хоҷагидорӣ дар фаъолияти муассисаи давлатии дезинфексияи профилактикии ноҳияи диваштиҷ муайян гардид ки Отаҷонов аз 19 августи соли 2014 то ин ҷониб дар вазифаи мудири ин муассиса кору фаъолият карда, дар давраи фаъолияти корияш бо истифода аз ваколати мансабдорӣ маблағҳои давлатиро аз они худ кардааст. Агентӣ мегӯяд, чунончи Отаҷонов зимни фаъолияти хизматиаш моҳи феврал-апрели соли 2023 дар асоси маслиҳати пешакӣ бо мудири ширкати Садафи ғончии ноҳияи диваштӣ Ҷураев амал намуда, ба воситаи ҷамъияти мазкур дар 5 ҷолат бо роҳи сохтакорӣ маблағи 23102 сомонӣ барои харидории маводи безараргардонӣ ҷудошударо нақдӣ кунонида, маблағи дар ихтиёраш қарор доштаро аз рӯи таъинот истифода набурда, аз он 152248 сомониашро бо роҳи сохтакории ҳуҷҷатҳои мусоҳибӣ аз они худ карданд, ки бо ин кирдори қасдонаи худ ба давлат зарари махсусан калони молӣ расониданд. оид ба ҳолати мазкур нисбати Отаҷонов ва Ҷураев бо ду моддаи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 245 қисми 4 банди б тасарруфи маблағҳо ба миқдори махсусан бузург ва моддаи 323 сохтакории хидматӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, парвандаашон баъди анҷоми тафтиши пешакӣ ба додгоҳ супорида шуд. худи Отаҷонов ва Ҷураев ва ё наздикони онҳо ва ё адвокатҳояшон барои шарҳи қазия дастрас нестанд. ба онҳо барои сохтакорӣ бо истифода аз мақом ҷарима ба андозаи аз 250 то 365 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати то 2 сол таҳдид мекунад. ҳамин тавр ба муттаҳамон бар асоси қисми 4 моддаи 245 барои тасарруфи маблағҳои махсусан бузург ҷарима ба андозаи аз 1824 то 2700 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати аз 10 то 15 сол таҳдид мекунад. вале таҷрибаи додгоҳҳои Тоҷикистон нишон медиҳад, ки мансабдорони собиқ дар ниҳоят бо пардохти ягон ҷарима аз ҷавобгарӣ халос мешаванд. коршиносон бар ин боваранд, ки чунин ҷазоҳои сабукро афроди ҷавобгар дар ивази пораҳои вазнин ба даст меоранд. Тоҷикистон аз кишварҳои фасодзадаи ҷаҳон ба шумор рафта, имсол бо ҳамагӣ 20 имтиёз ки пасттарин нишондод дар таърихаш аст, дар байни 20 кишвари аз ҳама фасодзадаи дунё ҷо гирифт.